33 сол равобити ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии эрон дар ҳоли рушд ва тақвият аст. Наздики 240 миллион доллари иёлоти муттаҳидаи амрико. Ин нишондоди 3 сол қабл аст. Аз ин маблағ тақрибан 115 миллион доллар содирот ва 124 миллион доллар воридот мебошад. Аз ҷумла гардиши мол байни ду кишвар дар муқоиса бо солҳои қаблӣ афзоиш ёфта дар 11 моҳи соли 2024 ба 336.1 миллион доллар расид ки ин нисбат ба соли пешина 155% зиёд мебошад. Гардиши мол байни ду кишвар ҳамасола бо содироти алюминий, пахта ва маҳсулоти кишоварзии Тоҷикистон, инчунин воридоти маҳсулоти нафтии Эрон, масоили сохтмонӣ ва таҷҳизоти барқӣ афзоиш меёбад. Масалан, дар 11 моҳи соли 2024 сохтори содирот 104 миллион доллар ва воридот 232.1 миллион долларро дар бар гирифт. Бояд гуфт ки гардиши молу маҳсулот миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Эрон аз рӯи дурнамо боз ҳам афзоиш меёбад. Ин раванд ки аз рӯи шарикии байни ҳам босубот идома дорад, сарфи назар аз таъсирҳои берунӣ, имрӯз низ бо нишондодҳои навбанав баҳогузорӣ мешавад. Пояи қарордоди ҳуқуқии муносибатҳои дуҷонибаро миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Эрон бештар аз 200 созишномаи тафоҳумнома ва дигар санадҳои ҳамкорӣ ташкил медиҳанд. Дар ҳамкории иқтисодӣ миёни ду кишвар, комиссияи байни ҳукуматии Тоҷикистону Эрон оид ба ҳамкориҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ, техникӣ ва фарҳангӣ нақши муҳим дорад ва то имрӯз 15 нишасти комиссия дар Душанбе ва Теҳрон баргузор шудааст. Ёдовар мешавем ки муносибатҳои дипломатӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Эрон 9 январи соли 1992 ба роҳ монда шудааст. Сафорати ҷумҳурии исломии Эрон 9 январи 1992 дар шаҳри Душанбе ба фаъолият шурӯъ намуда, сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Теҳрон 18 июли соли 1995 ифтитоҳ гардидааст. Дар тӯли солҳои муносибатҳои дипломатии ду кишвар асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷумҳурии исломии Эрон шурӯъ аз солҳои 1995 то соли 2024 бештар аз 15 маротиба ва президенти ҷумҳурии исломии Эрон ба ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ аз солҳои 1997 то соли 2023 13 маротиба сафар намудааст. Дар заминаи ҳамкориҳо байни ду кишвар, комиссияи байни ҳукуматӣ оид ба ҳамкориҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ, илмӣ ва техникӣ фаъолият дорад ки яке аз механизмҳои асосии рушди муносибатҳои дуҷонибаи иқтисодӣ ба ҳисоб меравад. Нишондоди муайяни гардиши мол ва ҳаҷми тиҷорат, равобити иқтисодӣ ва фазои сармоягузорӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Эрон боз афзоиш хоҳад ёфт. Дар маҷмӯъ роҳҳои густариш ва заминагузорӣ барои роҳандозии нақшаҳои ҳадафноки ҳамкории иқтисодии тарафайн чун масоили асосӣ дар мулоқоти дуҷониба ва ҳам ҳаятҳои васеи ҳукуматҳои Тоҷикистону Эрон ва ҳамоишҳои соҳибкорону сармоягузорон пайваста баррасӣ мегарданд. Дар ин замина таҳкими босуботи равобит миёни ду кишвар ки бо татбиқи барнома ва нақшаҳои иқтисодию тиҷоратӣ идома доранд назаррас арзёбӣ гардида, ҳамкорӣ дар бахшҳои гуногуни иқтисодӣ аз ҷумла энергетика, саноат, ташкили корхонаҳои нави истеҳсолӣ, саноати сабук ва нақлиёту коммуникатсия аз рӯи тарҳҳои судовари тиҷоратӣ ба миён гузошта мешаванд. имконоти фарохи сармоягузорӣ, ташаккули механизми судманди тиҷоратӣ, тақвияти соҳа бо роҳи ҳавасмандгардонӣ ва як қатор омилҳои дигари рушди ҳамкориҳои иқтисодӣ дар заминаи қарордод ва созишномаҳои ҳамкории мутақобила асоснок шуданд. Дар заминаи муносибатҳои мутақобилан судманд ки бо ҳамроҳӣ ва мавқеъгирии созанда пеш гирифта шудааст, рушди ҳамкорӣ дар соҳаҳои сиёсӣ, тиҷорату иқтисод, илму маориф, фарҳанг, таъмини амният дар минтақа, муборизаи муштарак алайҳи таҳдидҳои глобалӣ, терроризм, ифротгароӣ, қочоқи маводи мухаддир, шаклҳои ҷинояткории муташаккили фаромиллӣ ва дигар самтҳои равобити барои ҳарду давлат, ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Эрон судманд низ муҳокима мешаванд.